пиштавре ки хабар дода будем, корҳои асфалтхобонӣ аз тарафи кормандони ҷамъияти саҳомӣ кушода аст дар шаҳри Бостониямон бо муваффақият идома дорад. ин маротиба баъди анҷоми фаъолият дар кӯчаи Лоиқ Шералишаҳр, коргарон дар кӯчаи Борбади Марвазӣ фаъолият доштанду корҳои тахту ҳамворкунии кӯчаро анҷом медоданд. дар ин самт техника самаранок истифода мешуду ба замини ҳамворшуда нахуст об мезаданд ва ин як нав омодагӣ буд ба хобондани асфалт. яке аз масъулони корхона андешаҳои худро аз фаъолияти ҳамкорон чунин баён дошт. раҷаб мусаввир сардори иншооти муфаршкунии шӯроҳои шаҳри Панҷакент корҳои зикршударо ҷамъияти саҳомии кушодаи асл ба уҳда гирифтааст. айни ҳол то имрӯз кӯчаи ба номи Лоиқ Шералӣ муфаршкунӣ ба итмом расонида корҳои тахту ҳамворкунӣ ва тайёр намудани таҳкурсӣ барои муфаршкунӣ дар кӯчаи Борбади Марвазӣ идома дорад. ҷое ки барои коргарон шароитҳои мусоид фароҳам оварда мешаванд, он ҷо рӯҳии баланди меҳнатӣ эҳсос мегардад. дар суҳбат бо як нафар собиқдори меҳнат ки инҷо 40 сол ин ҷониб фаъолият дорад, ҳамин ғамхории масъулони ҷамъияти саҳомӣ кушода аст таҳти роҳбарии Садулло Иноятов, яъне ташкили хӯроки гарм таъкид шуд. ман холиқи шӯрин бошам, 40 сол бозо ҳамин пемгат ва асба кор мекунам. хурду хӯрок ҳаст 3 вақт ойлинг мешуд. раиси шаҳр ба раҳмат ҳамишон ташкил кард. мисол астаркасокин мисолага сазовор сисоз бигирӣ, ин шаҳрро мо обод бикунем, ки обод бикунад. ҳадаф сазовор пешвоз гирифтани 30-солаги истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон. он рӯз ҳамин фикр ҳам аз тарафи масъулон ва ҳам аз ҷониби коргарони оддӣ такрор ба такрор таъкид мешуд. мо асб гирифтем ки дар роҳҳои наздик то 25 иншоати мазкурро ба итмом расонида тӯҳфаи сазовори барои пешвоз гирифтани 30-солаги истиқлолият саҳми худро гузорем. кӯчаи Борбади Марвазӣ минтақае ки ободи зебо хоса мунфарш шуданашро аз кӯдиги 7сола то пири 70сола инҷо ёд надоранд ва инак ин ҷоро заҳмати софдилонии коргарони ба нангу номуси ҷамъияти саҳомӣ кушода аст обод зебо ва мунфарш мегардонад. коргарон хушнудӣ аз он доранд ки орзуи чандин солии сокинони ин кӯча маҳз имрӯз ба шарофати 30-солаги истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо нерӯ, азму талош ва саховати ҳимматашон амалӣ мегардад.